тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Барномаи иттилоати хабар 24 аз телевизиони Сомон манзуратон мегардонем. Имрӯз ҷумъа 8 майи соли 2020 дар студия бо шумо Луқмон Ҷӯраев. Як имрӯз дар барнома тамошо кунед. Тасдиқи 180 аз $5 миллион аз ҷониби шӯрои иҷроии хазинаи байналмилалии асъор ба Тоҷикистон. хатти фаъоли бисёрсоҳавии шабонарӯзӣ 24 соат ва 7 рӯз дар як ҳафта тариқи рақами бепулӣ 311. то кадом андоза беморхонаҳо ва марказҳои саломатӣ бо маводҳои дорувориву хӯрока таъминанд. ин ва дигар масъалаҳо дар ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирии аз пандшавии бемории коронавирус COVID-19 баррасӣ гаштанд. дар таътили тобистон имрӯз хонандагон бо кадом корҳо машғуланд? дар Москав дар як рӯз 51 нафар ба ҳалокат расидааст. шумораи умумии қурбониён дар пойтахт 956 нафар аст. бинандагони азиз, дар бори ин ва дигар хабарҳо тояди чанд дақиқа бароятон маълумот хоҳем дод. бо супориши президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев бо ҳавопаймои ҳарбии боркаши вазорати мудофиаи ин кишвар кӯмаки ба шаҳрдӯстонии навбатии мардуми ӯзбек ба Душанбе оварда мешавад. тавре ба Оҷонсии иттилоотии Азия плюс як манбаъ аз шаҳрдории Душанбе хабар дод. ҳавопаймои ҳарбии боркаш 10 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, маводи тиббӣ, хилъати муҳофизатии инфиродӣ, дастпӯшак ва респираторҳоро аз Тошканд ба Душанбе меоранд. бо ҳамин ҳавопаймо 8 нафар табибони вируссинос ва эпидемиолог, ки дар мубориза бо коронавирус таҷрибаи ғанӣ доранд, ба Душанбе меоянд. онҳо омоданд, ки фавран ба кор дар беморхонаҳои аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон зикршуда оғоз кунанд, гуфт манбаъ. ёдовар мешавем, ки рӯзи 5 май гуфтугӯи телефонии сарони кишварҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон баргузор шуд. дар ин замина сарони кишварҳо омодагии худро барои амалҳои муштарак ҷиҳати рафъи ҳолатҳои буҳрони бори дигар тасдиқ карданд. то бегоҳи санаи 7 май шумораи ҳолати сироятии одамон аз коронавирус дар Тоҷикистон 461 нафар ва Ӯзбекистон 2269 касро ташкил медиҳад. бинандагони азиз, барномаро идома медиҳем. то чӣ андоза беморхонаҳо ва марказҳои саломатӣ бо маводҳои дорувориву хӯрока таъминанд? корҳои безараргардонӣ дар кадом сатҳ қарор мегирад? ин ва дигар масъалаҳое буданд, ки дар ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19, ки дар саҳни мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд доир гардид, мавриди баррасӣ қарор гирифт. имрӯз дар саҳни мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд таҳти раёсати муовини аввали раиси шаҳри Хуҷанд, муовини аввали ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 Хайрулло Ғайбуллозода ҷаласаи навбатии ситоди мазкур баргузор гардид. дар ҷаласа аъзои ситод раванди фаъолияти мубориза оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 дар шаҳри Хуҷандро мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор доданд. таъкид гардид, ки аз ҷониби сохторҳои шаҳрдорӣ ҳамарӯза дар кӯчаву хиёбон ва манзили шаҳрвандон корҳои безараргардонӣ ҷараён дошта, он дар оянда низ идома хоҳад ёфт. дар беморхонаҳо беморон зери назорати духтурон ва ғамхории давлату ҳукумат қарор доранд. имрӯз беморхонаҳо бо доруворӣ ва маводи хӯрока таъмин гардида, дар марказҳои саломатӣ низ духтурон ва нақлиётчиён шабонарӯзӣ заҳмат кашида истодаанд. зикр гардид, ки шаҳрвандон бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории сироятии нави коронавирус набояд ба ҷойҳои серодам раванд, аз дастфишорӣ худдорӣ намоянд, тез дастони худро бо собун ё ин ки бо маҳлулҳои безараркардашуда шӯянд, ба оддитарин қоидаҳои гигиенаи шахсӣ риоя намоянд, бидуни зарурат ба кӯча набароянд, муҳимтар аз ҳама худ ва атрофиёнро эҳтиёт кунанд. таваҷҷӯҳи асосӣ ба воридоти мусофироне, ки ба шаҳри Хуҷанд меоянд, дода шуд, ки онҳо низ бидуни зарурат аз воридшавӣ ба маркази маъмурии вилояти Суғд аз дигар шаҳру навоҳии вилоят худдорӣ намоянд. дар сурати ворид шудани шаҳрвандон чораҳои риояи гигиенӣ ва эҳтиёткорӣ амалӣ карда шаванд, зеро бояд ҳар як фард андеша намояд, ки эҳтиёти худ ин эҳтиёти на танҳо хонадони худ, балки тамоми шаҳру мамлакат аст. дар охири ҷаласа изҳори умедворӣ карда шуд, ки бо сарҷамъию муттаҳидӣ, саъю талоши якҷоя ва албатта бо кӯмаки дастгирии якдигар, бо саъю кӯшиши муштараки сокинону соҳибкорони бо нангу номуси шаҳр ин мушкилотро паси сар мекунем.
از این وبای عصر رها می‌یابیم و به روزگاری آرام و آسایشته خود ادامه می‌بخشیم. شهر عزیزمان خوجند باستانی را باز هم آباد و زیباتر می‌گردانیم. با وظیفه‌گذاری دیگر ساحه‌ها به کار جلسه حسن انجام بخشیده شد. ادامه برنامه شروع اجرای خزینه بین‌المللی اسعار به تاجیکستان جدا نمودن 189.5 میلیون دلار را طبق نظام قرضه‌ای تیزانیده شده در ارتباط به مبارزه با پاندمی کووید 19 تصدیق کرد. در این باره بانک ملی تاجیکستان به تکیه به دپارتمنت رابطه با جامعه خزینه بین‌المللی اسعار اطلاع می‌دهد. گفته می‌شود که این مبلغ برای قانع گردانیدن طلبات تعجیلی به مبلغ‌گذاری توازن پرداخت و احتیاجات بودجه مربوط به پاندمی کووید 19 روانه می‌شود. همزمان طبق خبری سرچشمه خزینه بین‌المللی اسعار تاکید نموده است که این کمک به تأمین ثبات وضع اقتصادی و حیاتی آدمان، نگهداری امکانیت‌ها برای خراجات ساحه تندرستی و احتیاجات اجتماعی وابسته به کووید 19 نگرانیده می‌شود. در این باره اگنتی ملی تاجیکستان خبر خبر داده است. بینندگان عزیز برنامه را ادامه می‌دهیم. با زنگ به رقم 311 شما می‌توانید از طبیبان همه گونه مشورت دریافت کنید. 30 نفر طبیبان در اختیار تاجیکستانیان قرار داشته ضمن تماس با آنها طریق رقم بیپولی 311 دریافت معلومات دایر به علامات و تدبیرهای پیشگیری کووید 19 و پاسخ به دیگر سوال‌های ضروری امکان پذیر است. جمعیت سهامی کشادی کامرس بانک تاجیکستان همچون بانک از لحاظ اجتماعی مسئول یکی از اولین هاست که در مسائل جاری سرایت کرونا ویروس سهم گذاشته است. گزارش نوبتی را در این خصوص تماشا کنید. در شهر دوشنبه با تشبث جمعیت سهامی کشاده کامرس بانک تاجیکستان و مؤسسه دولتی دانشکده تحصیلات بعد دیپلمی کارمندان ساحه تندرستی جمهوری تاجیکستان مرکز مشورتی اوید به پیشگیری از سرایت کرونا ویروس به فعالیت شروع نمود. با مقصد رسانیدن کمک‌های مشورتی به شهروندان 30 نفر متخصص صاحب کسب ساحه طب به کار جلب شده، فعالیت در 3 بسته کاری براه مانده شده است. Колл-центр работает в режиме 24/7 с обеспечением всей нужной инфраструктуры и оборудования, в котором свыше 30 специалистов сферы здравоохранения, и это только в одну смену, будут оказывать населению квалифицированную помощь в виде консультаций по вопросам профилактики, симптомов вируса, его лечения и в целом предоставлять необходимую информацию, а также оказываем психологическую помощь, так как везде идет нагнетение со стороны СМИ, как знакомых, подруг и родственников. مورد ذکر است که مرکز مشورتی اوید به پیشگیری از سرایت کرونا ویروس جهت اجرای دستور و سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان وابسته به پیدا نمودن راه و وسیله‌های پیشگیری بیماری‌های سرایتی فعالیت می‌نماید. از رفت فعالیت کارمندان مشاهده شد که شماره زنگ‌های تلفنی ساکنان از همه منطقه‌های تاجیکستان خیلی زیاد بوده. هر یک مراجعت شهروند در علیحدگی مورد بررسی متخصصان قرار گرفته توصیه‌ها پیشنهاد می‌گردند. سلام، مرکز مشورتی گوش میکنم. سلام علیکم استاد جان. و علیکم سلام. از کجا ما ارزمو طرفای خب گوش میکنم. چی شکایت دارید؟ کمک دارم در کسب دو سه روز بود. اون بعد خواهرچه ما کمک تمپراتورش هست. همین طور طبیبان به سوال‌های پیشنهاد شده مربوط به بیماری‌های التهاب شش و کووید 19 پاسخ‌های مشخص میگویند. مرکز مشورتی اوید با پیشگیری از کرونا ویروس تأسیس یافته امروز از حساب متخصصان کسبی ساحه طب تامین میباشد. شهروندان امکان دارند توسط رقم کوتاه 311 توسط تلفن‌های موبیلی به این مرکز با طریق رایگان زنگ زده سوال‌های خود را پیشنهاد کنند. شهروندان امکان دارند طول 24 ساعت توسط رقم کوتاه 311 تماس گیرند و برای حل مشکلاتشان وابسته به پیشگیری بیماری‌ها از کارمندان مصلحت‌های مفید گیرند. این مرکز در شبکه‌های اجتماعی نیز فعال است و توسط وایبر امکانی پیشنهاد سوال و درخواست‌ها موجود است. همه طبیبانی که در اینجا فعالیت می‌کنند از دوره‌های آموزشی مخصوص عاید به پیشگیری بیماری‌های سرایتی گذشتند.
маркази машваратӣ бо мақсади расонидани кӯмаки тиббию пешгирӣ таъсис дода шуда ба шаҳрвандони ҷумҳурӣ оиди роҳҳои пешгирӣ ва ташхис усулҳои табобат тавсеяҳои заруриро пешниҳод менамояд. дар баробари фароҳам овардани имконоти техникӣ ҳамзамон дар маркази машваратӣ оид ба пешгирӣ аз сирояти коронавирус ошхона фаъолият менамояд ки кормандон бо хӯроки гарм таъминанд. бояд гуфт ки ҷамъияти саҳомии кушодаи коммерсбонки тоҷикистон дар робита ба паёмадҳои тиббию иҷтимоии бемории COVID-19 ҷиҳати дастгирии шаҳрвандон иқдомҳои навро рӯи даст гирифтааст. яке аз ин тадбирҳо додани қарз бо фоизҳои паст ва ҳатто дар муҳлати 3 моҳи аввал бефоиз мебошад. Коммерсбанки Тоҷикистон баҳри иҷрои тамоми он дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оиди дар ҳамин давраи мушкил беҳтар намудани хизматрасониҳои бонкӣ, ёрӣ расонидан ва имтиёзҳо додан ба шаҳрвандои кишвар қиссаи сазовори худро метавонад ки гузорад. мо барои хонаводаҳои шаҳрвандои кишварамон ки берун аз кишвар фаъолият карда фаъолият меҳнатӣ карда истоданд барои онҳо пешбинӣ намудаем қарз то 3000 сомонӣ ба муҳлати 12 моҳ бо 13 фоизи солона ки фоизаш беҳад имтиёзнок мебошад. дар баробари ин мо пешбинӣ намудем ки агар ки ҳамин қарз гирифта шавад дар муддати 3 моҳи аввал шаҳрвандони мо фоиз намеспоранд. агар ки дар ҳамин муддат маблағ пардохт карда шавад ягон фоиз аз онҳо ситоида намешавад. инчунин барои он тамоми мизоҷонамон ки аз бонки мо қарз гирифтаанд низ баъзе имтиёзҳо пешбинӣ гардидаанд. яъне мо дар вақти ҳозир дида истодаем ки бисёр ҷойҳои ҷамъиятӣ баста шуда истоданд ки таъсири ҳамин вирус ба иқтисодиёти кишвар камтар шавад. аз ҳамин лиҳоз мо дар вақти ҳозир ҳаракат карда истодем ки ба онҳо ёрӣ расонем ба ҳамон мизоҷон. инчунин кормандоне ки дар вақти ҳозир дар хонаҳо як муддати муайян дар истироҳати бемоз ҳастанд, яъне рухсатии бемоз ҳастанд, барои онҳо низ яъне мо метавонем ки маблағи қарзи асосияшонро ба муддати 6 моҳ муҳлати пардохташа дароз кунем ва инчунин худи қарзро муҳлати 6 моҳ дароз кунем. яъне мо ба онҳо як ёрии амалии худро расонда истодаем ки муддати 1 сол қарзи ҳамонҳо бақӣ пардохта мешавад. мехоҳам муроҷиат намоям ба тамоми он роҳбарҳои муассисаи корхонаҳо, соҳибкорони ватанӣ ки дар ҳамин давра ки мо бояд ки аз як гиребон сар барорем, мо бояд ҳаракат кунем ки нархҳо баланд нараванд. мо бояд ҳаракат кунем ки он чизе ки аз дастам мебиёяд ҳиссаи худро ба мардум расонем, ба ҳамон табақаҳои осебпазир аҳолии кишвар ки ба ҳамин ниёз доранд, ба онҳо ёрии амалии худро расонида тавонем. табибон ба такрор таъкид менамоянд ки роҳи ягонаи наҷот аз бемориҳои сироятии мавсимӣ ҷиддӣ риоя намудани қоидаҳои беҳдоштӣ ва бидуни зарурат нарафтан ба кӯчаву ҷойҳои серодам мебошад. барномаро идома медиҳем. интиқоли барқ аз тоҷикистон ба кишвари ҳамсоя алҳол дар ҳаҷми начандон зиёд ва танҳо тавассути ду хатти 220 киловатта ҷараён дорад. тавре ба оҷонсии иттилоотии азия плюс як манбаъ ба сохтори энергетикии ҳукумати ҷумҳурӣ хабар дод ояндаи наздик бо истифода аз хаттҳои 500 киловаттӣ интиқоли барқ ба Ӯзбекистон бо маротиб зиёд мешавад. ба гуфтаи манбаъ то ҳол ду ҷумҳурӣ дар масъалаи нархи барқе ки ҳамсояи кишвар аз Тоҷикистон мегиранд созиши ниҳоӣ ҳосил накардаанд. ёдрас мекунем ки аввали моҳи декабри соли гузашта дар робита бо фароразии мавсими сармо ва бо мақсади таъмини талаботи дохилии ҷумҳурӣ интиқоли барқ аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон қатъ гардида буд. мувофиқи созишҳои қаблан ҳосилшуда давомисол Тоҷикистон танҳо аз моҳи апрел то моҳи октябр ба Ӯзбекистон барқ интиқол медиҳад ки дар ин давра талаботи дохилии кишвар пурра бо барқ таъмин мешавад.
хонандагон ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ то санаи 16 августи соли 2020 ба таътили тобистона фиристода шудаанд. Дар ин марҳила хонандагону омӯзгорон бо кадом корҳо машғуланд? Гузориши барнома ба ин суолҳо посух мегӯяд. طبق اطلاع وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، خوانندگان و آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات میانی عمومی تا 16 آگوست به تعطیل تابستانه فرستاده شدند. در این سند از جمله آمده است: وابسته به پنجشوی بیماری سیرایتی کرونا ویروس کووید 19 ستاد جمهوری اوید به پیشگیری و پنجشوی بیماری کرونا ویروس کووید 19 قرار قبول کرد. خوانندگان و آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات میانی عمومی تا 16 آگوست به تعطیل تابستانه فرستاده شده ادامه تحصیل از روز 17 آگوست سال 2020 آغاز کرده می شود. بهای چارک یکم از روی نتیجه 3 چارک اول و دوامات چارک یکم جمع‌بست می شود. بهای امتحان‌های اصلی و سیمگذارانی از روی نتیجه جمع‌بست چارک‌ها گذاشته می شود. امتحان‌های ختم برای ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانی عمومی در صنف‌های 9 از روی 4 فن، در صنف‌های 11 از روی 6 فن از 15 تا 24 ایون سال 2020 برگزار می‌گردد. در مؤسسه‌های تا مکتبی تا به اعتدال آمدن وضع اپیدمیولوژی در جمهوری در موافقه با ستاد جمهوری اوید به پیشگیری و پنجشوی بیماری کرونا ویروس کووید 19 تعطیل تمدید کرده شود. خوشبختانه امروز خوانندگان شهر خوجند با استفاده از فرصت قلای به درس آموزی مشغول بوده، ضمن تعطیل و از خودکنی درس‌ها، خواندن کتاب‌ها و دیگر کارهای مفید مشغولند. آموزگاران عزیز، من همه مثال و مسائلی که شما به من داده ایستاده اید، من همش را در وقتش اجرا کرده ایستاده ام. هر روز موافق جدول درسی آموزگاران به ما وظیفه‌های خانگی میسپارند و ما آنها را اجرا میکنیم. تعطیل خوب گذشته است. من در تعطیل امکانیت داشتم که این کتاب را خوانم. من هر شب هر روز این کتاب را یک چند صفحه میخوانم. مؤلف این کتاب باباجان غفورов میباشد. پدر و مادران را ضرور است که نظارت را از بالای فرزندان پرزور نموده برای پرزحمت گذراندن این تعطیل مساعدت نمایند. نگذارند که فرزندان به کوچه برآمده برای سلامتی خود خطر ایجاد نمایند. тамошобинони азиз барномаро идома медиҳем. бо қарори шаҳрдории душанбе муҳлати қатъи фаъолияти бозорҳои фурӯши либоси пойтахт то 31 май тамдид шуд. бино ба иттилои дафтари матбуоти шаҳрдорӣ, ин қарор бо мақсади ҳифзи тандурустии сокинони пойтахт аз бемории сироятии коронавирус COVID-19 қабул шудааст. гуфта мешавад сохторҳои дахлдори шаҳрдорӣ вазифадор шуданд ки дар ҳамкорӣ бо роҳбарони ҳама бозорҳои фурӯши либосӣ дар ин муддат корҳои безараргардонӣ ва дезинфексиониро мунтазам амалӣ кунанд. ёдовар мешавем ки бозорҳои либосфурӯшии пойтахт нахуст аз 30 апрел то 10 май баста шуда, акнун муҳлати он то охири моҳ ҷорӣ дароз карда шуд. ёдрас мекунем ки феълан меҳмонхонаву қаҳвахона ва тарабхонаҳои шаҳри душанбе фаъолияти худро қатъ карда, кормандонашон ба рухсати бемуҳлат истифода мешаванд. бинандагони азиз, мегузарем ба хабарҳои хориҷи кишвар. дар Москав дар як рӯз 51 нафар ба ҳалокат расиданд. шумораи умумии қурбониён дар пойтахт 956 нафарро ташкил медиҳад. доир ба ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар аз навори барнома ошно гардед. марги тақрибан 300 000 нафар то ба ҳол аз ҳама сироятёфтагон дар иёлоти муттаҳидаи амрико ҳастанд, аммо дар баъзе ҷойҳо мақомот маҳдудиятҳоро аз байн мебаранд. масалан, дар Флорида боғҳои фарҳангӣ қисман ба фаъолият оғоз мекунад. бо риояи қатъии меъёрҳои санитарӣ мақомот ба кушодани якчанд дӯконҳо ва тарабхонаҳо иҷозат доданд. ҳамзамон маълум шуд, ки яке аз кормандони Коҳи Сафед гирифтори коронавирус шудааст ва дар робита ба ин президент Дональд Трамп гуфт, ки ӯ акнун COVID-19-ро на як маротиба дар як ҳафта чун қаблан, балки ҳар рӯз таҳлил хоҳад кард. дар мавриди ҷаҳонии қадим дар баъзе ҷойҳо онҳо маҳдудиятҳоро аз байн мебаранд. ҳамин тавр дар Фаронса пас аз 12 май мактабҳо ва донишгоҳҳо, инчунин мағозаҳо боз мешаванд. ба сокинон иҷоза дода мешавад, ки бидуни иҷозатномаи махсус ҳаракат кунанд.
дар Москав дар як рӯз 51 нафар ба ҳалокат расидааст. Шумори умумии қурбониён дар пойтахт 956 нафар аст. Як рӯз пеш аз ин кишвар афзоиши бештари ҳодисаҳои навро аз оғози пандемия ба қайд гирифта зиёда аз 11000 нафарро ташкил додааст. Ташхисҳо маълум кард, ки аз 177000 нафар рӯзҳо коронавирус ошкор карда шудааст ва туфайли чораҳои саривақтӣ паҳншавии сироятро пешгирӣ кардан имконпазир аст. Реҷаи ҷудогона пас аз пойтахт дар атрофи он то 31 май тамдид карда шуд. Тақвият додани чораҳои амнияти дар баъзе минтақаҳо дар ҷумҳурии Чеченистон режими ниқоб ҷорӣ карда шуд. бритония аз шумори қурбониён аз Италия гузаштааст ва ҳоло дар ҷаҳон дар ҷойи чорум аст. Пас аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, дар шоҳигарии Муттаҳида зиёда аз 30,000 фавт аз сирояти коронавирус ба қайд гирифта шудааст. Дар тӯли 24 соат дар ин ҷо беш аз 700 нафар ҷони худро аз даст доданд. Аммо дар Лондон онҳо дар бораи имконпазирии муқоисаи мустақими маълумот аз кишварҳои гуногун суҳбат мекунанд. Доминик Рааб, вазири корҳои хориҷии Бритониё: барои ҳисоб кардани фавтидагон усулҳои гуногун мавҷуданд. Дар мамлакати мо дар ин бора баҳс кардем ва ҳоло мо дар ҳама ҳолатҳо ҳама маълумотро дар бораи фавтидагон нашр мекунем. На ҳама кишварҳо ин корро мекунанд. Дар Испания парлумон рӯзи чаҳоршанбе дар бораи тамдиди ҳушёрии баланд, ки ба ҳукуматдорони ҳуқуқӣ маҳдуд кардани ҳаракати шаҳрвандонро медиҳад, баррасӣ хоҳад шуд. муҳлати ҷорӣ 10 май аст. Гарчанди Мадрид аллакай баъзе тадбирҳоро бекор кардааст, маҳдудиятҳои умумӣ боқӣ мондаанд. қариб 73000 амрикоие ки вафот карданд ва беш аз 1,228,000 нафар сироят ёфтанд. ин рақамҳо аз донишгоҳи ҷонс хопкинс аз Балтимор мебошанд. бинобар ин гурӯҳи мутахассисони пешбари вирусолог ва касилиҳои сироятии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки таҳти сарпарастии Кохи Сафед фаъолият мекунанд, пароканда намешаванд. Президент қарори худро рад кард. Як рӯз пеш эълон кард: рости гап, ман ҳатто тасаввур намекардам, ки ин гуна таъсирҳо ба онҳо чӣ гуна таъсир мерасонад. онҳо маро одамоне ки онҳоро эҳтиром мекарданд даъват карданд ва таъкид карданд, ки кори ин гурӯҳ бешак аъло аст, бояд идома ёбад. Дональд Трамп, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, тибқи иттилои Associated Press як рӯз пеш аз шунидани Конгресс, директори собиқи маркази назорати бемориҳо Том Фриден гуфта буд, ки то охири ин моҳ ҳадди ақал 100,000 амрикоиён метавонанд қурбони эпидемия шаванд. Президент эпидемияи COVID-19-ро ҳамлаи Чин бадтарин дар таърихи Амрико номидааст. он чизе ки мо кардем бадтарин кор дар таърихи мост. ин аз ҳамла ба Перл Харбор бадтар аст, назар ба ҳамлаҳо дар Нью-Йорк. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин дам манзуратон гардонидем. дар ҳамин ҷо бошад то рӯзу ҳафтаи дигар бо ҳар яки шумо худоҳофизӣ мекунем. хайртан сеҳату худообод бошед.